бачако и бега аниқ клипи Абдурозиқ мебура ва касое ки мехоҳанд ссилкаҳои каналошона дар поёни ҳамин видео прикрепит кунем описание дабонемш муроҷиат кунед дар ватсапи ҳамин номерои ки ҳозир менависам. касе ки клипи нави маро мехоҳад ки тамошо кунад дар инстаграми Авлод Медиа дароед подписатся кунед тамошо кунед. клип уже 190,000 тамошобин дорад. Дар як соат бигем дар як соат 44,000 нафар тамошош кардестаед. Раҳмат ҳаматонда. И это не предел. Да, это не. Боз мепартунта дар осмон бекапонда наметарсӣ? ина бачако сӯхта нестӣ? ина дани мамин расми Абдурозиқ кард даранда вазбина метуамин. аввал калом баъд салом. ҳозир агар мира нахрия пага мактаб мерӣ медони а? Вақто? полни хурдаш метонӣ? Ким? иштоитон бачам. Раҳмат. Ёрматов, Таҷикшоҳ, Хусравако, Санҷарако, Дия, Ашуров Рустам, Шаҳнозахон. Ой, my God. Ну-ка. очима панҷикат ки рафтин нахаридин. Оле бо ин бигуна клипи нав мабурод. Соз настенҷ ина тенҷа саломатиятон сӯза корутон шинохтем мардаки хуба бароне ки Абдурозиқ сои дига. Привет, не, вообще-то я хотела сказать пока. Мы провожаем гостя обратно к себе на родину в Душанбе. Ждите, скоро будем у вас. Ёрматов, Таҷикшоҳ, Дугоно. Instagram stories ҳаррӯз мекардаму шуд як дада байни миллион гарини ба мазои ранги тунестаи замин тои баландтараи космос таасали муҳимаи да осмонам муҳимаи ранги тунестига рӯз гарини ба маза ранги тунестаи замин тои баландтараи космос таасали муҳимаи да осмонам муҳимаи. Акай барон трек зачет. Маъқул шид омада, оли клип шкати меброяд. Мали, точно маъқул шид? Очень. Отметьте меня, я обиделась, подписчики ко мне тоже. Инаи Мадина гарини фанати ты будай. Ганда. Дунём рӯшад меша вақте дасторис механда и дарандаи ваши да пеши ту меша панд да подписчик ма айда